салом алейкум, вақтовар бубоев ҳастам, омӯзгори фани технологияи иттилоотӣ муассисаи рақами 60 ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. мавзӯи имрӯзаи мо ҳамроҳкунӣ барномаи LCQZ, яъне барномаи тестсозӣ ба гурӯҳи барномаҳои системаи амалиётии худ, яъне таъминоти барномавии LCQZ. таъминоти барномаи гуфта маҷмӯи барномаҳои ба хотираи компютер маҳфуз бударо мегӯянд. саволномаҳои тестӣ яъне маҷмӯи саволу масъалаҳои тест ва дастури иҷрои тест аст, ки барои муайян намудани савияи дониши хонандагон истифода мешавад. Тест бошад воситаи стандартизшудаи арзёбии дастовардҳо, дониш, малака, маҳорати хонанда аст. Яъне тест маҷмӯи саволу масъалаҳоест, ки ба воситаи он дараҷаи дониш ва малакаи маҳорати хонандагон санҷида мешавад. мо низ барномаро дорем. ҷузъони барномаи LCQZ шуда мешавад. барои сетуп интихоб мекунем, ду мартаба чап мушакро ва установидро пахш мекунем. аз равзанои пайдо гардида мо метавонем висти код кунем ва метавонем ба таври автоматӣ кодро активатсия, яъне ки ҳамроҳ кунем. установид. окей. равзанои пайдо гардидаро маҳкам мекунем. продолжить. равзанои пайдо мегардад, ки инрост қисми аввали равзанаи барномаи тестсозӣ мегӯянд номи тест, описанияи тест, яъне маълумот ва номи истифодабаранда. инҳоро тоза мекунем. мо метавонем ба воситаи сарвакалид маълумотро дохил кунем ва метавонем аз тести омода шуда, яъне ки барои зудтар иҷро кардани кор дохил аз барнома ба ӯ нусхабардорӣ кунем. ана мо аз барнома пештар омода кардагӣ будем. инро нусхабардорӣ мекунем. аҷа мемонем. саволнома санҷиши тестӣ аз фани технологияи иттилоотӣ номи тести мо аст. худро бисанҷед описание мешавад ва автор, яъне иҷрокунанда омӯзгори фани технологияи иттилоотӣ муассисаи рақами 60 ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. пас аз ин мо мегузарем ба қисми вопроси и ответи. вопроси и ответи ин гурӯҳи намуди саволномаҳо мешавад, ки мо дар инҷо саволномаҳоро пешниҳод мекунем ва ҷавобҳоро низ дар инҷо муайян мекунем чун калид. чунки ки ба ҳамаи маълум аст, саволномаи тестӣ дар мо ба се нав санҷида мешавад, яъне ки саволномаи тестӣ нави пӯшида, дар инҷо ҳамчун вибор одного правилного ответа дониста мешавад, ва саволномаи нави мувофиқакунӣ ё ки мувофиқаоварӣ мебошад. совмести установи совмести баъдан саволномаи тести нави кушода бо як ҷавоби кӯтоҳ свободный тест мебошад. мо мекушем аз аввал вибор одного правильного ответа. добавить вопрос, яъне ки зиёд намудани онҳо аст ва саволнома дар дохили вопрос дохил мешавад ва варианти вопрос метавонем 4 то гузорем, яъне A, B, C, D. мо саволномаро дохил мекунем. саволнома чунин аст: қисми асосии компютерро кадом сахтафзорҳо ташкил медиҳанд? бо вариантҳояш мегирем, мегузорем. қисмҳои асосии компютерро кадом сахтафзорҳо ташкил медиҳанд? омадагӣ аст: блоки системавӣ, саҳвакалид, мушак, монитор, саҳвакалид, муш, блоки системавӣ, монитор, блоки системавӣ, монитор, муш, саҳвакалид ва блоки системавӣ, муш, яъне мушак. саволномаро гузоштем ва саволнома вариантҳои дурустро гузоштем. аз ҷо мегирем блоки системавӣ, саҳвакалид, монитор ва муш. ҷавоби дуруст аст. дар инҷо интихоб мекунем, яъне ки муайян мекунем, ки барнома ба таври автоматӣ ҷавоби дурусти интихоб карда кудакро қабул кунад. дар инҷо дорем чи правильный ответ интихоб мекунем. ҳам мегузарем ба дигар савол. добавить вопрос. ҳамин нав меистад. мекушоем барномаро, мегирем. саволнома чунин аст: блоки рақамии саҳвакалидро бо пахши кадом тӯбмача фаъол гардондан мумкин аст? яъне caps lock буд ва number lock, яъне ҳамчун number lock
و تاب میتونیم واریانت ها رو زیاد کنیم. добавить вариант тумачаи капсулок کنترل تاب و نامبر لوک. جواب درست رو انتخاب میکنیم. جواب درستی ما هست این نامبر لوک. دوام میتیم سوالنامه دیگر رو شویم. یعنی ما میتونیم سوالنامه رو با طریق سوال داخل کنیم و میتونیم از سوالنامه پیشتر در برنامه وارد آماده ساخته خویش نسخه برداری کنیم. سوال سوم این است: واحد خوردنی چینک مقدار اطلاعات کدام است؟ یک بیت، یک بود، یک بایت و یک کیلوبایت. добавить вопрос و یک کیلوبایت ما داخل کردیم. کدام است؟ علامت سوال رو میگذاریم. از سوال سوم نیست تمام شد، گذاشتیم سوال چهارم رو میگذاریم. سوال چهارم نمود سوال چهارم رو میگیریم. سوال نوعی موافقه آوری установление соответствия انتخاب کردیم. добавить یعنی 4 تا میگیریم. از اینجا انتخاب میکنیم موافقه رو معین کنید. میگذاریم موافقه رو معین کنید و به هر یک موافقه خود انتخاب میکنیم موافقه و ریق. میتونیم در اینجا بگذاریم یعنی که یکم اوک. این نمودی موافقه آوری در جهاز دومین ها رو با موقع جغرافی دومین و موقع جغرافی سامانه رو میگویم. آنها رو با خودی دولت هایشان موافقه میکنیم. یعنی که اوک در ما بود بریتانیای کبیر میباشد. جمهوری تاجیکستان یعنی دومین او جت است، TJ است. یعنی رو این فدراسیای روسیه می باشد و JP این ژاپن چون ژاپن دانسته میشه و это زیادی وجه نیست میکنیم و موقع JP TG بله سامان 3w.tg دانسته میشه. قبول کردیم. با نمود دیگری سوالنامه میگذاریم. добавить یعنی جواب درست موندگی نیست در ما پیرانگش دیگر است. ما میگیم یک بیت جواب درست. قسم دیگر میگذاریم انتخاب میکنیم نوع گشوده با جوابی کوتاه. سوالنامه رو میکشیم انتخاب میکنیم. اینجا قید شدگی است که صنف کامپیوترها با چند گروه جدا میشه. این موضوع صنف نومی است. با رقم نویسید. میگیم صنف کامپیوترها با دو گروه جدا میشن: صنف کامپیوترهای کلان و صنف کامپیوترهای خرد. ما قسم اولی روزانه یعنی که نظیرانی تست یا که فرماسیون تست رو داخل کردیم. سوالنامه رو میتونیم 20 تا 25 تا داخل کنیم. ببینیم بر سر وقتی کم است. ما انتخاب کردیم 5 تا و настройка тест میگذاریم. все вопросы бигзор ки истад яки случайно мемонем каму зиёд истад чиқаб набигзор случайно 5 та истад. случайный порядок неистад чунки саволҳо ва ҷавобҳо бо тариқи тартиби гуногун оянд ки ду компютер баробар бошад. агар хонандагон аз якдигарро бардор карда натавонанд система оценирования яъне ки тарзи системаи баҳогузории ӯро мо мегирем пауза ва отписка яъне ки خودمون ترتیب میدیم انتخاب میکنیم و برای وقت کوتاه کردن ما بیشتر آماده کردیم. گفتیم بهای 5 گیریم اگر یکی از 5 بال بالا است احسن شما سنجش رو با بهای اعلا سپریدید. بهای یکی 4 تا 100% اگر خواننده 4 تا رو کار کند میگوید 4 خوب است شما سنجش رو با بهای خوب سپریدید. اگر که 3 تا جنبه است کند میگوید رو افتاده نباشید که شما سنجش رو با بهای خیلی میگیم دختر شما سنجش رو با بهای میانه سپریده. دو بهای غیر قناعت بخش است. میگم متاسفانه شما سنجش رو سپریدن تونسیم که 2 تا 40% تومچه ها که رو پخش میکنیم.
و میگذاریم با قسم دیگری روزانه. میبینیم با 5 تا 4 3 2 تا кифоя است. Davom etим. Ограничение времени аз вақти мо вобаста аст. Агар ки дар як дарс хоҳем гирифта, мегӯем 45 дақиқа, кам зиёд ба мо аст. Агар ки хоҳем, мегӯем не ограничение времени. Баъд форматирование отчетов. Настройка медорем, мегӯем вопрос без ответов и правильных ответов. И барои час дар охир ҷавоб гардонад ва худи хонанда бинад ки чанд ҷавоби дуруст гардондааст, кадомаш дуруст аст ва чанд таёро ҷавоб гардонда натавонистааст. Окей. Ва удешка окно оценка метавонем 5 сония 10 сония гузорем, чунки пас аз кори кӯдак хонандаи ҳаст ки ба таври автоматик кори худро маҳкам карда аз нав мекушояд. Бинобар ин сабаб мо ӯро 5 сония мемонем, ки 10 сония хеле истифодабаранда омӯзгор дар вобаста аст. Мехоҳад ки хонанда агар ки корашро буд кард, экрани ӯ бо тариқи маҳкам мешавад, ки чунки ӯ ягон кори дигар, амалиёти дигарро иҷро карда натавонад. Ва қисми дигари кори асосии ӯ мегӯяд кодгузорӣ. Кодгузорӣ барои чи аст? Мо мисол код мегузорем, коди махфии худро мегузорем, мегӯем ки дар ин код барои чи гузошта мешавад. Код барои он гузошта мешавад ки саволномаи тестии мо ҳамчун авторский право мегӯем, моликияти шахсии мо аст, шахси дигар ӯро гирифта иваз накунад ва номи худро нанависад. Установи парол. Окей. Маҳкам карда шуд ва сабт кунем. Сабт мекунем. Барои осон сабт шудан мегирем мези кори санҷиш тестӣ аз фани технологияи иттилоотӣ. бигзор бошад. Сохранит. Мана аллакай кори тестии мо омода шуд. метавонем ба таври автоматик кори худро давом диҳем. барномаро маҳкам мекунем. барномаро низ нуқта нигоҳ медорем. мегӯяд санҷиш тестӣ аз фани технологияти 5 савол аст. омӯзгори фани технологияти худро бисанҷед. ба ҳар як ҷои гудориш чӣ қадар аст. Видите ваше имя. Мо мегӯем Бобоев Б ёки Бахтовар Бобоев. начат тестирование. синфи компютерҳо ба чанд гурӯҳ ҷудо мешавад? Бо рақам нависед. мисол 2 гурӯҳ аст. мегӯем принят ответ. агар савол ба мо мушкилӣ кард, мо мегӯем пропустит мекунем ва саволҳоро як-якта аз назар мегузаронем. барои мо вақт гузошта шудагӣ нест, мо метавонем истифода кунем ответ. қисми асосии блок компютер кадом таҷҳизотро ташкил медиҳад? мисол гуфтааст дуруст мо аллакай мегӯем блоки синавӣ, саввакали монитор, муш интихоб мекунем. правильный ответ. ин савол ба мо мушкилтар аст, мо ӯро пропустит мекунем, ба саволи дигар мегӯем. мувофиқаро муайян кунед. мувофиқаҳоро метавонем аз ин тараф бо чаки мушак мувофиқа кунем ёки аз ин тараф мувофиқа кунем. шикеле ки ба мо маълум аст. ман мувофиқаҳоро дуруст карда шуд аллакай. принят ответ. саволи дигар дар инҷа аст. блоки рақами саввакалиро бо пахши кадом тӯбача фаъол гардондан мумкин аст? бигзор ки таб бошад. мана мо тамом мекунем, аммо як таи дигар дар қафо монда буд, гашта ба мо пешниҳод мекунад. бибир воҳиди хурдтарин иттилоот 1 бит. интихоб мекунем, маҳкам мекунем. мегӯяд 5 саволи дуруст ҷавоб гардонда шуд. асо мехоҳем мана барнома ягон кор намекунад, чунки мо маҳкам кардем. баъдан просмотр отчет аст. мекушоем. мана ҷавобҳои мо аллакай чанд қадар вақт ва чӣ. хуби аст дар он аст ки санҷиш тестӣ ба Бобоев Бахтовар 11 феврали 2019 соати 1 миқдор кашида шуд, 1 дақиқа 4 сония ва 100% баҳо 5. аҳсан, шумо баҳои хуб супоридед. мо метавонем дар барнома бод сабт кунем ё ин ки ба печат дар файл ки ба принтер нусхабардорӣ кунем ба чопкар. метавонем сабт кунем. чун саволномаи иловагӣ ба мо метавон нигоҳ дошт. мана ин аст. метавонем ба тавассути мисол чопгар ӯро ба варақ чоп кунем. метавонем аз нав барои тарзи баҳогузориро бинем ки мо дуруст гузоштаем. боз мебинем Бобоев Б. мекушоем. аз нав мегзор хато мекунем 3 то. бигзор хато кардем номберлок. аллакай мо 2 торо хато кардем. агар ки боқимонда дуруст кор кунем, бояд баҳои моро 3 диҳад, чунки мо аллакай 2 торо хато кардем. блоки
қисмҳои компютер аст. мегзор инро мегирем ва 1 килобайтро мегирем, интихоб мекунем. Правильный ответ из 5 вопросов. Случайность мебинем. оценка 1, яъне ки мо як баҳои дуруст, мо як ҷавоби дуруст гардондем, кифо 1 буд. Мана мебудааст ҷавоби дурусти мо. ҷа мегӯяд вибрани правильный ответ и будааст. баъдан дигар блок. ин буд тарзи дигари шуд, яъне ки баргузори мо дуруст аст. мекушоем дигарашро мебинем. боев б тестро мекушоем. бигзор инро мувофиқоварӣ намекунем. бигзор қабул кунад каш барнома. мо 4 та кор мекунем озер. блоки рақамӣ, блоки сарва калид, воҳиди хурдтарин 1 бит и ду мегузорем. қабул мекунем. 4 баҳои мо 4 ки тест шумо санчо бо баҳои хуб супоридем. отчет мебинем якум ҷавоби мо нодуруст аст, боки монда дуруст аст. мана баҳои мо 4 шуд. яке системаи баҳогузории мо дуруст аст. мо як бор дигар месанҷем ки оё баҳои 3-ро мо метавонем гирифт қайд карда ё не. боев б қабул шуд. ҷа тестирование баҳои 3, яъне ки мо бояд 3 ҷавоби дурустро қайд кунем. лук иро мегузаронем. 1 бит иро дуруст мекунем. аллакай 3 ҷавоби дуруст гирифтем. 4 то якумаш дуруст будааст. системаи мо дуруст будааст. фиқоварӣ ба таври автоматӣ дуруст омада будааст. дигарашро мекушоем. бигзор ки 1 бошад. шудем 1 бит. бигзор дуто боки мондаро хато интихоб мекунем. якта дигар дуруст интихоб кардам дар кор ва мувофиқоварӣ аллакай нодуруст аст. баҳои 3 бале мо метавонем аз 3 ҷавоби дуруст баҳои 3-ро низ дида тавонем. расмотр отчет и буд мавзӯи имрӯзаи мо. бахтиёр бобоев буд. бахтиёр бобоев ҳастам, омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ, муассисаи рақами 62. маъмули шумо барои омода сохтани саволномаҳои тести муваффақиятҳо хоҳонам. дар равиши кор агар шумо ягон нофаҳмие бошад аз илхоҳ барнома метавонед ба рақамҳои телефони мо занг занед ва пешниҳоди худро кунед. 415 мо метавонем дилхоҳ барномаҳои хостаи шуморо тариқи видеоурокҳо, яъне дарсҳои видеоӣ омода сохта ба шумо пешниҳод кунем. саломат бошед. дар хизмати шумоем. сохранед.